کارمندان соҳаи тиб набояд даст ба коррупсия зананд ва пора гиранд, зеро ин ҳолат боиси паст задани соҳаи нигаҳдории тандурустӣ мегардад ва норизогии беморон мешавад. барои пешгирии ин ҳолатҳо мақомот ҳамасола барои рушди ин соҳа маблағгузорӣ мекунад, то ҷавонону духтурон тарки ватану касб накунанд, таъкид намуд раиси вилояти Суғд Раҷабой Аҳмадзода ҳангоми таҷлили рӯзи кормандони тиб дар шаҳри Хуҷанд. аз ин рӯ вай ба сардори раёсати тандурустӣ ва сардухтурони беморхонаҳо супориш дод, ки барои ҷалби ҷавонон ва ҳавасмандкунии онҳо чора андешанд. гарчанд рӯзи ид мавриди эродгириву танқид набошад ҳам воқеият моро маҷбур мекунад ки аз баъзе норасоиҳои ҷой дошта ёдовар шавем. ба мақомоту сохторҳои марбута оид ба таъмаҷоӣ, хунукназарӣ ба маризон аз ҷониби ходимони тиб сифати пасти хизматрасонӣ шикоят аст ва мо асоснок будани онҳоро бояд эътироф кунем. борҳо гуфта будем ва боз мегӯем, инсонҳое ки хилъати сафед ба бар карданду савганди табибии ҷумҳурии Тоҷикистонро ёд карданд, набояд рисолати хешро фаромӯш кунанд. дар шароити мушкили иқтисодии иҷтимоии имрӯза дастгирии инсонҳо буданд, онҳоро тасаллӣ доданд ва бо сухани гуворо ба онҳо шифо бахшиданро офаридагор ба шумо табибони ҳозир фармудааст ва аз ин бояд ифтихор кард. чанд муддат пеш бо дастгирии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон 45 нафар мутахассисони ҷавони соҳаи тандурустӣ ва маориф соҳиби хона гардиданд, ки он барои ҳавасманд намудани кадрҳои ҷавон мусоидат менамояд. Раҷабой Аҳмадзода зимни таҷлили рӯзи кормандони соҳаи тиб таъкид намуд, ки имрӯз духтурону кормандони миёнаи тиб бояд вазифаи ҷонии худро бидуни камбудиву бепарвоӣ аз таҳти дил иҷро намоянд, то аз ҷониби бемор шикояте ба қайд гирифта нашавад. бо кадрҳои баландихтисос таъмин намудани муассисаҳои тандурустӣ, ки самти муҳими сиёсат ва амнияти иҷтимоии кишвар дониста мешаванд, яке аз мушкилоти асосии соҳа ба ҳисоб меравад. таҷрибаи ҷаҳонӣ ва паҳншавии бемории сироятии COVID-19 нишон дод, ки дар ҳолатҳои паҳншавии ҳар гуна бемориҳои сироятӣ ва ҳолатҳои душвори иҷтимоӣ барои пешгирӣ кардан ва наҷоти одамон нақши табибон, яъне мутахассисони баландихтисос ҳамеша ҳалкунанда ба шумор меравад. муаммоҳои асосии соҳаи тандурустиро мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд хуб дарк мекунад ва барои ҳалли онҳо тадбирҳои саривақтӣ меандешад. таъмирталаб будани бархе муассисаҳои тиббӣ дар шаҳру ноҳияҳо, норасоии муассисаҳои тиббӣ дар деҳоти бурдаст, корношоянд будани таҷҳизот ва техникаҳои тиббии муассисаҳо, аз ҷумла дастгирии мутахассисони ҷавон, норасоии нақлиёти санитарии ёрии таҷрибаи тиббиро ба назар гирифта, роҳбарияти вилоят дар дории таъмини беҳдошти ҳаёти мардум, беҳтар кардани шароити ташхис, табобат ва муолиҷаи беморон чораҳои муассир меандешад. дар вилояти Суғд субҳи имрӯз санаи 17 август ба муносибати рӯзи кормандони тиб чорабинии тантанавӣ баргузор гардид. он дар кӯхи рӯдакӣ бо иштироки собиқадорону ҷавонони фаъоли соҳаи тандурустӣ ташкил карда шуд. раиси вилояти Суғд Раҷабой Аҳмадзода таъкид кард, ки барои ҳалли мушкилиҳои ҷойдошта мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилоят беш аз 600 миллион сомонӣ аз буҷа маблағ ҷудо намуд, то соҳаи тандурустӣ пеш равад. дар ин муддат сохтмони 152 иншоот ба анҷом расонида мешавад. ҳамчунин 119 беморхонаву бунгоҳҳо рӯи таъмирро мебинад, то шароит беҳтар карда шавад, гуфт Раҷабой Аҳмадзода. маблағгузории соҳаи нигаҳдории тандурустӣ дар 5 соли охир ба андозаи 225.3 миллион сомонӣ афзуда, соли равон аз буҷети вилоят ба соҳаи тандурустӣ 600 миллион сомонӣ ҷудо гардид. ҳамагон медонанд, ки дар вилоят ба истиқболи сазовори 35-солагии истиқболи давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон корҳои зиёди созандагии бунёдкорӣ ба нақша гирифта шуда, чун дигар соҳаҳо дар ҷабҳаҳои нигаҳдории тандурустии вилоят ҳам омодагиҳо ба истиқболи ин сари муқаддас вусъат ёфтаанд.
در سال 2022 با دستگیری مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت، مقامات محلی، صاحبکاران و شخصان سخاوتمند و طریق حشر در تمام شهر و نواحی ولایت ساختمان، تعمیر و از نوسازی 152 انشاءات ساحه مؤسسه‌های تندرستی از جمله تعمیر 119 بیمارخانه، مرکز و بنگاه‌های سلامتی، اینچنین ساختمان 29 بیمارخانه، مرکز و بنگاه‌های سلامتی و نقشه گرفته با مرام ادامه دارد. با مناسبت روز تولید ابوعلی ابن سینا و روز کارمندان طب 5 نفر دکتران ولایت سوخت صاحب عنوان اعلاچی تندرستی جمهوری تاجیکستان گردیدند. همچنین نزدیک 60 نفر فعالان ساحه با تحفه‌های مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت تقدیرانیده شدند. با آنها تحفه و سپاسنامه را رئیس ولایت رجب احمدزاده تقدیم کرد. بخش فرهنگی چاره‌بینی تنتنوی روز کارمندان طب را در ولایت ادامه داد. آن نزدیک 2 ساعت دوام کرده هنرمندان در شعر و سرودهایشان زحمت و تلاش دکتران و همشیره‌های طب را برای نجات صحت عامه می‌کشند انعکاس نمودند. گزارش مفتون شکر و نعیم جان ایوبов برای برنامه اطلاعاتی خبر.